дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси роҳбарияти бошгоҳи футболи Истиқлол бо мақсади баланд бардоштани савияи дониш ва рушди малакаи мураббиёни ватанӣ бо иштироки мураббии шинохтаи футбол Юрий Павлович Сёмин семинари омӯзишӣ ташкил карда шуд. Мураббии шоистаи Тоҷикистон, собиқ сармураббии дастаҳои Помири Душанбе, Локомотиви Москва ва тими миллии Русия Юрий Павлович Сёмин давоми 2 рӯз ба мураббиёни тоҷик дарс гуфт. Семинар ҳам аз дарсҳои назариявӣ ва ҳам амалӣ иборат буда барои иштирокчиён раванди хуби такмили ихтисос гардид. Сёмин низ аз омаданаш ба Тоҷикистон шод гашта, имкони вохӯрӣ бо дӯстони деринаи худ боиси хушнудиаш шуд. Я с большим удовольствием приехал в Душанбе, тем более, что я работал здесь, и это были хорошие времена мои футбольные. Ну, конечно, Душанбе совсем другой город стал. Душанбе явно красивее стал, необыкновенные, красивые дома, сооружения. Ну, это суперсовременный город. Я многое здесь даже не узнал. Но мне приятно, я встретил своих друзей бывших. Душанбе в этом году вообще прекрасные, на мой взгляд, результаты команды «Истиклол». Хорошо сыграли в Лиге чемпионов, хорошо сыграла национальная сборная. Поэтому футбол здесь должен развиваться. Как вы оцениваете? дар семинар мураббиёне ки дар дастаҳои лигаи олии якум, инчунин суперлигаи футзал ва дастаҳои наврасон фаъолият менамоянд, иштирок доштанд. Барномаи семинар мавзӯъҳои фаъолияти мураббиёнро дар бар гирифта, ҷолиб ва шавқовар ҷараён гирифт. Иштирокчиён аз ин ҳамоиш таҷрибаи муфид гирифта, изҳори умедворӣ карданд ки чунин семинарҳо дар оянда низ ташкил карда мешаванд. қобили қайд аст ки қаблан бо ташаббуси бошгоҳи Истиқлол дар шаҳри Душанбе семинарҳои омӯзишӣ бо иштироки дигар мураббиёни маъруф аз ҷумла Қурбонбердиев ва Иван Данилянс роҳандозӣ шуда буд ва ин иқдом дар оянда низ рӯйдаст гирифта мешавад.